ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. Хушомадед ба канали Корвон ТГ. имрӯз наворе дорем аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, Абтови Рияд, ҷое ки аз тарафи соҳибкорон паплинҳои нав ба нав, сангсалор ва бесангча ба фурӯш гузошта шудааст. Марҳамат, тамошо кунед. Тоҷикистон худ ки ватани офтобрӯя аст, дар баробари фасли гармӣ сар шудан, махсусан бонувони мо ба ин намуди материалҳо, яъне паплинҳо ниёз доранд. Барои ҳамин ҳар сол дар вақти сар шудани фасли гармӣ аз тарафи соҳибкорон паплинҳои нав ба нав, сангчадор ва бесангча ба фурӯш гузошта мешавад. харидорон бошанд, аз ин паплинҳо харидорӣ мекунанд. яке гулканонашро мегирад, дигараш бошад гулмайдаашро. хулас ҳар як нафар хоси дили худашро мегирад. ҳамаи ин паплинҳое ки дар навор мебинед, сифаташон сифатҳои доинг мебошанд. сифатҳои доинг ин паплинҳое мебошанд, ки бисёр ҳам хуб тайёр мешаванд. ва ин намуд паплинҳо дар як либос аз тарафи соҳибкорон бо ороишотҳои мидинаҳо 100 сомон нархгузорӣ шудааст ва бесангчааш бошад 75 сомон нархгузорӣ шудааст. ҳамаи паплинҳое ки шумо дар навор мебинед, ин паплинҳое мебошанд, ки айни ҳол ба фурӯш гузошта шудаанд. ва касоне ки мехоҳанд аз ин паплинҳо харидорӣ кунанд, телефонҳои мо дар экрани ин навор гузошта шудааст. марҳамат ба тамос барояд. Доставка бошад дар шаҳри Душанбе аз тарафи соҳибкор ройгон аст, яъне бепул. ман ки худ соҳибкор ҳастам, як чанд сол мешавад, ки ба фурӯши паплинҳо машғулам. барои ҳамин бисёртар навори ман наворҳои паплин мебошад. Başka yerde çok yakın.
Анан паплинҳое ки шумо дар навор мебинед, ин паплинҳоро паплинҳои лавдоман мегӯянд, яъне лави домандор. Ана инош бошад паплинҳои дизайн. Паплинҳое ки дизайнӣ карда шудааст. Ҷое ки гулҳояш аст, дар болои гулҳояш бо ороишотҳои сангҳо ороишот дода шудааст. дӯстон, шумо бошед лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Видеоро поделитсия кунед, то дигарон низ бинанд. Дастгирии шумо бошад. Ин пешравии кори ман мебошад. боқӣ ба шумо сиҳативу саломатӣ мехоҳам. Хайр, то шумораҳои оянда. Тансиҳату сарбаланд бошед.